издательская компания. شاعری ماست ایداف با برای چی آمده بابا دردغم نه ایداف просто حیاتی تلخی یک دختر آورده که در حیات ناامید بود آرزوهاش ندیده رفت حیاتی تلخی دختر MC Шури Дыхтараки синф ёзда випускницаи мактабы Друмол дозы қад баланса федаки кабутак чашбыд Фақат дыши хаёлаш дарс да вихонаву бахбыд Орзую ягона дидани рӯи тахбыд Рӯзе вохири қати касе ки медавиде Пасаш роз гирифта нарди хирсану буд ҳаёту нафасаш Ҳамы хеёздаҳ мо гузашти на охири сол шид Дыхтара хирсанда ки тамом кад мактаб ба калон шид Саҳар занги охир да дыхтарак ба фата бромад Дию ба мошин бача пеши мактабаш омад шиштану прогулка шаҳрда уже намози шом шид модари дыхта хавотире худо дыхта ки ҷошид аво прогулка да шаб пиён кайфи квартира то саҳар дыхта фиреб хурдай даст додак дыхтарира ҳамы хешав саҳар шид дыхтара ӯ гаварид кард ваъда дод ки мегираша дыхтарака розӣ кард димо гузашт дыхта уже фаҳмид номила дорай занг зад бача да фаҳмондак ҳақиқати кора аки чӣ меша байни хешута бо шармандагӣ биё хостугоро икн илтимос ба калагӣ насӯзон наёд ман нафаҳмида ва ё туюм ки раиқа азоба дарду ғами и дунё ҳуюм ки ҳамихе ҳафта гузашт бача занг задак дыхтада алё биё кору дорум биё вибр кун фатата дыхтара хирсан меша давида сӯи бача рафт нафаҳмида ки фиребай нафаҳмиди дав хатарай расид пеши бача да ба мошин рафтан раҳи дур дыхтарак мега ки ҷо мерем бача мега ҷои зур ҳамихе дыхта хирсанда бехабарай ҳаёти таскорост ясаду чи замина канда рафтестай чах расидан ҷои хосташ да бача дыхтара бенишкадай батнию маҷбури кудака несту нобудка доилаи дыхта фаҳмид бача уже побег да дыхтарак балнисада хоба ҳуш омада кабеда неки надониста тифли бегуноҳию гум шид вақте ки хабара фаҳмид ҳаёт да назару шум шид аку чи хениго мекуну марӯи ё чанда резондумоб рӯи падаракаву додару хоҳар ман дыхтарак мегирезаи тарси падару модара намевардора занги телефони якаву хоҳара ҳама херӯз мегузашт дыхтарак бехонаву дар рӯста шав шиками гишна маҷбуртам фурӯши касар якум шав дискотека уже дуюм шав клен рафт ҳама хеомихта шидак батам фурӯши задак даст ҳар шаб қадираҳ да насиби касе ки боша лишби сумуш бутан лишби зиндагира ёва роша суми ёфташ фақат кайф бебаракат рафтесай дыхта охир да фаҳмид ки дил огоҳӣ додесай ҳама хе гузашт моҳуш дыхтарак ҳис кадак дарда приступ меқапиша уже наметонist ишко карда ҳама хе мефаҳма ки уже дыхтарак касалай саратону спиду сифлис дыхта уже наркоманай тамом дилай ҳаёт мон давом медодак корша мегуфт агар бас кунам беӯрам надорам фоида шабу рӯз фикр мекард шишта давраи мактаба давраи вохири хирсандӣ хатию бачара дил ай дарун медарид мерехта коби дида ба ёд меовард далам мекард давраи дыхтарира ки чӣ хедар кудаки дыхтараки зебо буд ҳамаш сасадҳо кас мехӯрданеки и безор буд афсӯс мехӯра дыхтае кош вақт бигарда қафо дарс бихонум нашавума ай пештию бевафо ки мегирум та гуфта имрӯз аё чакат хазондоз зара баланд зада ки хича карда говезон